фарорасии ҷашни наврӯз барои мардуми ноҳияи Нуробод файзу баракат ва шодию хурсандии зиёде меорад. Ин аст ки сокинони ноҳия бо дастгирӣ аз сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сулҳу субот ва пешрафти иҷтимоию иқтисодии кишвари азизамон саҳми босазои худро мегузоранд. наврӯз воқеан ҷашни умумибашарист. Ин ҷашни ниёгон дар тӯли мавҷудияташ аз донишу русум, ахлоқу маърифат баҳравар шуда. наврӯз воқеан ҷашни умумибашарист. Ин ҷашни ниёгон дар тӯли мавҷудияташ аз донишу русум, ахлоқу маърифат баҳравар шуда, анъанаи неки гузаштагонро то ин замон овард ва ин ҷашни аҷдодӣ чун дарахти бузурги маърифату анъана ва расму оинҳо ва хайрхоҳиву харандешист. сухани накӯ гуфтан, кина наварзидан ва суб даҳон ширин кардан ва бо сухани зебо берун омадан барои инсонҳо шарафу саодати бузург аст. Тантанаҳои наврӯзӣ бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун дар маркази шаҳраки Дарбанд баргузор гардид. дар оғози чорабинии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, косибон, устоҳои чирадасту наққош, кандакорӣ, дузандагӣ ва суманакпазии катбонуҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дидан карданд. дар растаҳои алоҳида омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ, коллеҷи муҳандисию маркази касбомӯзӣ, варзишгарон, маҳфилҳои созмондиҳандаи ҳар як ташкилоту корхона, мактабу беморхона ба тантанаҳои идона шукӯҳу шаҳомати тозае мебахшид. дар ин рӯзи муборак ба як қатор собиқадорону фаъолон, ки дар пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқ саҳми арзанда гузоштанд, аз номи мақомоти маҳаллӣ ифтихорнома супорида шуд. сипас масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод аҳли нишастро ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ муборакбод намуда қайд гардид, ки маҳз бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ шуда, онро дар тамоми минтақаҳои кишварамон бо тантана ва шукӯҳу шаҳомати тоза истиқбол мегиранд. наврӯзи ниёгон бо омадани худ мардуми моро ба киштукор ва сурат бахшидани корҳои ободонӣ ҳидоят мекунад, то баҳри фаровонии дастархони пурнозу неъмат аҳлона кору пайкор кунем. қайд гардед, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади бунёди иншооти замонавӣ дар шаҳраки Дарбанд барномаҳои зиёдеро тарҳизӣ намуда, ин раванд марҳила ба марҳила амалӣ мешавад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ шуд. дар рӯзҳои истиқбол аз ҷашни наврӯз, сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот наврӯзи аҷамро дар сатҳи баланди ташкилӣ истиқбол гирифта истоданд. наврӯз аслан иди фарорасии баҳору эҳёшавии табиат, оғози киштукор ва шинонидани ниҳол, баробаршавии шабу рӯз аст. марди деҳқон ба умеди ҳосили фаровон ба замин дон мепошад ва бошад, ки наврӯзи имсола барои тамоми мардуми кишварамон соли файзу баракат гардида, Тоҷикистони азизу биҳиштосо боз ҳам ободтару зеботар шавад. дар ин рӯзи муборак ҳунармандон бо барномаи рангини худ саршор аз меҳру муҳаббат ба ватани азиз ва наврӯзи навбаҳор хотири аҳли чорабиниро шод карданд.